3 kun bo'ldi. Президенти Қирғизистон Сооронбой Жээнбеков мегӯяд, ӯ ҳозир аст ба истеъфо равад. Рӯзи 9 октябр Жээнбеков дар сомонаи президенти Қирғизистон навишт: баъди интихоби ниҳодҳои иҷроияи қонунӣ омода аст аз мақоми президенти ҷумҳурии Қирғизистон ба истеъфо равад. ӯ меафзояд: ман бо раҳбарони гурӯҳҳои сиёсии кишвар роҳҳои берунрафт аз буҳрони кунуниро арзёбӣ кардам. Жээнбеков аз рӯзи душанбе аз оғози эътирозҳои мухолифин ба натиҷаҳои интихоботи парламентии 4 октябр дар мазҳари он пайдо нашудааст. рӯзи 8 октябр дафтари матбуотии парламенти Қирғизистон гуфт, Жээнбеков бо раиси парламент Мектибек Абилдаев имкони истеъфояшро баҳс кардааст. як рӯз пас аз интихобот ҳазорҳо нафар ба кӯчаҳо баромада мақомотро бо тақаллуб ва харидани овози райдиҳандагон муттаҳам карданд. эътирозгарон биноҳои ҳукуматиро ишғол карданд. сарвазир ва раиси парламенти Қирғизистон ба истеъфо рафтанд. раҳпаймоиҳо дар шаҳру ноҳияҳои ин ҷумҳурии Осиёи марказӣ ҳоло ҳам давом доранд. дирӯз садҳо нафар дар шаҳрҳои ҷанубии Ош ва Қарасуу ба нишони пуштибонӣ аз Жээнбеков гирдиҳамоӣ барпо намуданд. дар ҳамин ҳол Омурбек Сувоналиев, муовини дабири шӯрои амнияти Қирғизистон, ки феълан сарпарастии мақоми раиси кумитаи давлатии амнияти миллии ин кишварро ҳам бар уҳда дорад, гуфт, ки марзҳои Қирғизистонро баста имкон намедиҳад, ки мансабдорон аз ҷумҳурӣ фирор кунанд. дирӯз кӯшиши доир намудани ҷаласаи парламенти Қирғизистон бо ҳадафи матраҳ намудани истеъфои президенти ин кишвар бенатиҷа анҷом ёфт. зеро 61 вакили зарурӣ барои оғози ин нишаст ҷамъ нашуд.